дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. хоҳи расулзода ба марз фотиҳахонӣ рафту паёми президенти мамлакатро расонид. кӯмакҳои моддии пешвои муаззами миллат ба шаҳри Исфара расид. расонаҳои хориҷӣ мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистонро роҷеъ ба амалҳои беандешонаи гурӯҳҳои манфиатҷӯии Қирғизистон бозгӯ намуданд. ҳамлаи таҷовузкоронаи Қирғизистон. Абдуҷаббор Раҳмонзода мегӯяд, ҳама ҷомеаи ҷаҳонӣ огоҳӣ ёфтанд, ки аввал тирпарониро қирғизҳо шурӯъ намуданд ва баъд ҷанг сурат гирифт. бартарафсозии оқибатҳои даргириҳои марзӣ дар деҳоти Чоргӯҳ ва Сурхи Исфара таҳти таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат қарор дорад. Қоҳир Расулзода, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, аз навоҳии марзии ҷумҳурӣ, ки ахиран мавриди зарбаи Қирғизистон қарор гирифтанд, бозид кард. дар ин бора дафтари матбуотии ҳукумати Вилояти Суғд хабар медиҳад. манбаъ мегӯяд, сарвазир ба манзили қурбониёни даргирии марзӣ рафта, фотиҳа хондаву изҳори ҳамдардии амиқи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба аҳли оила ва пайвандони онҳо расонид. таъкид шудааст, ки ҳамчунин раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, фармондеҳи қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Раҷабалӣ Раҳмоналӣ ва раисони шаҳру ноҳияҳо ба хонаи қурбониён рафта, ҳамдардии роҳбарияти кишварро расонидаанд. тавре иттилоъ дода будем, бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодии сокинони аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарардида ва аъзои оилаҳои қурбониён аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе корвони пурбори мошинҳо бо кӯмакҳои моддии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Исфара расид. кӯмаки навбатӣ башардӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз маводи хӯрока, сӯзишворӣ ва масолиҳи сохтмонӣ аз қабили 500 тонна семент, 220 метри мукааб тахта, 5000 дона шифир, фанер ва гипсокартон, 1500 метри мураббаъ, 5 тонна мехҳои гуногун, 500 метри мураббаъ шиша, 250 тонна ангишт, 6 тонна орд, 10 тонна равған, 15 тонна биринҷ ва 25 тонна шакар иборат аст. маводи ғизоӣ дар анборҳои шаҳри Исфара ҷойгир шудааст ва ба сокинон тақсим карда мешавад. маводи сохтмонӣ бошад ба минтақаҳои осебдида ирсол гардид. барои сари вақт ба мардум расонидани кӯмакҳои моддӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати Вилояти Суғд корбарӣ намуда истоданд. бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия вобаста ба воқеаҳои охир дар хатти сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Қирғизистон, изҳороти расмии Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо забонҳои англисӣ, русӣ ва туркӣ тарҷума шуда ба расонаҳои кишвари иқомат фиристода шуд. дар ин бора ба Амидховар аз сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Анкара хабар доданд. дар натиҷа расонаҳои Газет Берлин, Газет Ҳолливуд, Газет Қатар, Газет Виена, Русия Газетиси ва Турк Невс дар саҳифаҳои худ мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистонро роҷеъ ба амалҳои беандешонаи гурӯҳҳои манфиатҷӯи Қирғизистон бо забонҳои туркӣ, русӣ, англисӣ ва зиёда аз 14 забони дигар нашр намуданд. маълумоти муфассали расмӣ дар бораи амалҳои таҷовузкоронаи ҷумҳурии Қирғизистон нисбат ба тамомияти арзӣ ва дахлнопазирии сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва хронологияи рӯйдодҳо дар сомонаи Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон нашр шудааст. иттилоъ медиҳад Амидховар. намояндагони ҳукумати қирғиз зери шиори дуздизӯр соҳиби говро вабаста аст амал намуда, аз ҳақиқат дурӣ меҷӯянд ва сарбозону афсарони тоҷикро айбдор мекунанд. ин роҳи интихоб гардида дар шароити қувват пайдо кардани воситаҳои муосири иттилоотӣ ба кор нарафта, ҳама ҷомеаи ҷаҳонӣ огоҳӣ ёфтанд, ки аввал тирпарониро қирғизҳо шурӯъ намуданд ва баъд ҷанг сурат гирифт. ин гуна эбрози назар намудааст сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода дар шабакаи иҷтимоии фейсбуки худ. то 12 сола пеш ду халқ дар ҳамзистӣ умр ба сар бурда ба ҳамдигар кӯмак мекарданд, аз бозорҳои ҳамдигар истифода менамуданд, роҳҳоро муштарак бунёд ва таъмир мекарданд, чорабиниҳои фарҳангӣ мегузарониданд ва барои таҳкими дӯстиву ҳамсоягӣ талош меварзиданд. пас чаро имрӯз қирғизҳо аз тоҷикон душман тарошида бо ҳамсоягони худ даст ба ҷанг месананд? бо роҳи дипломатӣ масъалаҳои марзиву сарҳадиро ҳал кардан намехоҳанд. сабабҳои ин гуна нафрату адовати онҳоро аз роҳбарияти кунунии Қирғизистон бояд пурсид, зикр намудааст Раҳмонзода. ба гуфтаи ӯ, роҳбарияти Қирғизистонро зарур аст, ки ба ҷои гунаҳкор ҷустан ва мардуми тоҷику роҳбарияти олии сиёсӣ онро сиёҳ кардан бояд ҳарчи зудтар роҳи муколамаро пайдо намояд ва барои расидан ба сулҳ талош варзад.
абдуҷаббор раҳмонзода даъват менамояд то ки танҳо бо роҳи осоишта масъалаҳои марзиву сарҳадӣ баррасӣ шаванд ва барои тамоми маҳаллаҳои тоҷикнишин шароити ҳамлу нақли молу маҳсулот фароҳам оварда шуда пеши роҳи ҳар гуна хунрезӣ ва ҷанг гирифта шавад. Танҳо бо роҳи гуфтушунид тарафҳо метавонанд масъалаи ниҳоят нозукро ҳал намоянд ва хатти сарҳадҳои ҳамдигарро дуруст муайян намоянд, зикр намудааст абдуҷаббор раҳмонзода. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. бартарафсозии оқибатҳои даргириҳои марзӣ дар деҳоти Чоркӯҳ ва Сурхи шаҳри Исфара таҳти таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззими миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, хабар медиҳад Амид Ховар. бо супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ва ҷамоати деҳоти Сурхи шаҳри Исфара рафта аз манзилҳои истиқоматии сокинон ки бар асари муноқишаҳои ахири марзӣ хароб гардидааст боздид намуд. барқарорсозии манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон таҳти таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззими миллат қарор дошта тибқи супориши сарвари давлат аз пойтахти мамлакат барои зарардидагон маводи ғизоӣ ва масолиҳи сохтмонӣ дастрас карда шуд, таъкид кардааст раиси вилояти Суғд дар суҳбат бо сокинон. ба гуфтаи ӯ, барои бартарафсозии оқибатҳои даргириҳо, сафарбаркунии нерӯи иловагӣ барои иҷрои саривақтии корҳо, дастгирии сокинони зарардида ба масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Исфара аз ҷониби сарвари давлат супоришҳои мушаххас дода шуданд. раиси вилоят ҳамзамон барои дар муҳлати кӯтоҳтарин барқарор намудани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 ба шахсони масъул дастур дод. ёдовар мешавем ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодии сокинони як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарар диданд ва аъзои оилаҳои қурбониён аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе корвони пурбори мошинҳо иборат аз 45 техникаи калони боркаш бо кӯмакҳои моддии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вилояти Суғд равон карда шуд. бояд гуфт ки рӯзҳои наздик аз ҷониби пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз кӯмакҳои моддӣ ба оилаҳои зарардида ҷудо карда мешавад. сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия аз шаҳрвандони мо хоҳиш мекунад ки аз иштирок дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрави давлатҳои хориҷӣ худдорӣ намоянд. сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ҳамватанонро ҳушдор медиҳад ки аз иштирок дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрави давлатҳои хориҷӣ худдорӣ намоянд. дар ин бора ба Амид Ховар дар сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар доданд. зеро мутобиқи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин амал ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст, таъкид намуданд дар сафорати Тоҷикистон дар Русия. барои гирифтани маълумоти бештар шаҳрвандони кишварамон метавонанд ба сафорат ва консулгариҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Екатеринбург, Новосибирск, Санкт-Петербург ва Уфа муроҷиат намоянд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.